меҳмонхонаи хаят реҷенси шаҳри душанбе имрӯз дар ин ҷо маросими супоридани ҷоизаҳо ба беҳтаринҳои мавсими соли 2025 футзали тоҷикистон баргузор мегардад ва барномаи футболи тоҷик ин маросимро пайгирӣ мекунад. фикр мекунам ки мавсими футзали соли 2025 яке аз мавсимҳои беҳтарин барои футзали тоҷикистон буд. махсусан ба мусобиқа боз баргаштани дастаи сипар ва рақобатҳо шукӯҳ шаҳомати тоза эҷод кард, ворид намуд ва бинед ки як бартарие ки ман мехоҳам ҳамуна зикр кунам, ин ҷалби шумораи бештари ҳаводорони футзал ба бозиҳо буданд ва бинед ки дар бозиҳои мо дар кадом маҷмӯаи варзишие ки мегузашт саросари мухлисон буд ва албатта футбол бо мухлисон зебост, вале мутаассифона дар арсаи қоравӣ ё дар арсаи байналмилалӣ дастаи мунтахаби футзали мо дилхоҳ баромади дилхоҳ нишон надод. Аммо ин футзал аст, футбол аст ва бурду бохт дорад. фикр мекунем ки мутахассисони соҳа аз ин бохт хулосаи даркорӣ мебароранд ва минбаъд дастаи мо хуб баромад. мавсим бениҳоят мавсими гӯем ки як қадам пеш буд ба футзали тоҷикистон. дар ин ҷо дастаҳои аз ҳисоби шумораи дастаҳо ҳам зиёд шуд, аз ҳисоби бозигароне ки легионер буданд алахусус аз бразилия зиёдтар шуданд, аз ҷумҳурии исломии эрон легионерҳо буданд ва бисёр бозиҳо шадиду пуршиддат гузаштанд. хеле ҳам чемпионати ҷолиб гузашт. дар ин ҷо 4 дастае буд ки аз аввали мавсим мо тахмин мекардем ки ҳамин 4 даста яке аз ин 4 даста бояд қаҳрамониро ба даст биёрад ва ниҳоят он дастае ки тавонист ҳайати худро пурра нигоҳ дорад дар тӯли чемпионат, чемпиониро ба даст овард ва дар маҷмӯъ гӯем каме аз чемпионати пештароҳо дида хубтар гузашт. хуб, бо назардошти он ки ҳамакнун аз соли 2027 лигаи чемпионҳои футзали осиё боз ҳам роҳандозӣ мешавад, ҳамакнун бозиҳо пуршиддаттар хоҳанд шуд? албатта дар ин ҷо ҳар як даста аллакай кӯшиш мекунад ки чемпиониро ба даст биёрад ва худ иштирок кардан дар чемпионати клубҳои осиё инам гӯем ки як сатҳи дастаро нишон медиҳад. ҳамаи бозигарон ҳам орзу доранд ки дар чунин мусобиқоти бонуфуз иштирок кунанд ва фикр мекунам ки рақобатҳо боз ҳам пуршиддаттар мегузаранд. ду чизро ман қайд карданиам. чемпионати нағзи мо ман бозиҳои бозие ки финалӣ шуда буданд дар бабайн миёни дастаи сипар ва соро бисёр хуб гузаштанд. бисёр ман қариб ки дар ҳама бозиҳо будам ва маъқул шуд ба ман, барои он ки ҳам легионерҳо онҳое ки даъват шуданд онҳо бисёр нағз бозӣ карданд, бачаҳои мо бачаҳое ки дар тими миллӣ бозӣ мекарданд онҳо бисёр фаъол буданд, маъқул шуд. Аммо дар чемпионати осиё бошад ман рости камтар тарс ҳам доштам ки дастаи мо метавонад ки баъд аз ғалабаҳое ки соли гузашта доштем сол камтар сустар бозӣ кунад. ба ҳамин хелам шуд, бовариам зиёдтар буд, аммо ҳамин хел шуд. ман фикр дорам ки соли 25 барои футзали тоҷик, барои футзали дохилии тоҷик хубтар гузашт нисбати бозиҳои байналмилалӣ. дӯстони азиз, инак баъд аз чанд лаҳзаи маросими ҷоизасупории беҳтаринҳои мавсими соли 2025 дар футзали тоҷикистон баргузор мегардад. мо ҳам меравем ва якҷоя мебинем ки кӣ ба ин унвонҳои баланду боло мушарраф мешавад.
дар оғози маросим директори лигаи футзали тоҷикистон бахтовар меликов мухтасаран мавсими гузаштаро ба риштаи таҳлил кашида аз шарикони ҳамкор изҳори сипос намуд. ба тамоми ширкати корхонаҳо ва сарпарастоне ки давоми сол моро ҳамроҳӣ намуданд сипосгузории саймонаи худро баён менамоям. сипас як навори кӯтоҳе аз баромади дастаҳо дар маросими кор намоиш дода шуд. дар оғози маросими ҷоизасупорӣ нахуст ба қаюм назаров дарвозабони дастаи клуби марказии варзиши артиш ҳамчун беҳтарин дарвозабони ҷавон ҷоиза тақдим гардид. ҷоизаи беҳтарин бозингари ҷавон насиби ҳам дастаи қаюм паншер давлатов ва бозингари дастаи соро компания сунатулло файзов шуд. ин аввалин ҷоиза дар футболи профессионалӣ аст. Барои шумо муборакатон бошад. хуб, чӣ эҳсосе дорен баъди гирифтани аввалин ҷоиза? бо меҳнати устодам муродулло алиқулов ба ин ҷоизаҳо, ба ин зинаҳо расидем. кадом бози аз ҳама мушкил буд қаимҷон? бозӣ бо соро компания хеле ба мо мушкил буд. чӣ лиҳоз мушкил буд? аз лиҳозе ки онҳо легионер бисёр доштанд ва мо ҳоло ҳама ҷавон будем. аз ҳамин лиҳоз ба мо мушкил буд. дастае ки мевояд яъне дастаи навтаъсис мебошад. мо дар ин мавсим тайёрӣ хуб дидем, аммо натавонистем ҷои сазоворро ишғол намоем. ин мавсими дигарӣ кӯшиш мекунем ки ҷойҳои намоёнро ба даст орем. мо тавонистем дар муддати ҳамагӣ 10 рӯз як тими футзалро ҷамъ овардем ва фикр мекунам соли аввал баъд баромад накардем. баромади хуб буд. хуб, ин мавсим хеле мавсими мушкил буд ва мо тавонистем ғолибиятро ба даст орем ва ман дар зарбаҳои силсилавӣ тонистам голи худро ба самар гузорам. ин мавсим ман хиёл мекунам хеле мавсими мушкил мешавад ва ман боварӣ дорам ки хеле хуб бозӣ мекунам ва худро хеле хуб нишон медиҳам. дастаи истиқлол ки дар мавсими гузашта барандаи медалҳои биринҷии чемпионат гардид ба ҷоизаи дастаи фейрплей шараф ёб гашт. гуфтан мумкин аст ки ин мавсим андаке бебарор буд барои дастаи истиқлол дар қиёс ба солҳои қабл. рости гап, ман фикр мекунам мавсими хуб буд. аз он ҷиҳате ки дар рафти мавсим мураббиёни васл шуданд, бозигарони нав ҷалб шуданд ва ин натиҷа хеле натиҷаи хуб аст фикр мекунам. пеш аз ҳама бояд гӯям ки мо аз аввали мавсим дар назди ситоди мураббиён, бозигарон ягон вазифаҳои мушаххас монда набудем. гуфта будем ки чӣ ҳадду тавоне ки доред кӯшиш кунед, бозии худро нишон диҳед, оҳиста оҳиста ҳаятро мукаммал карда ба ягон натиҷа мерасем. дар пеши онҳо ягон вазифаи мушаххас набуд ва набуд ва фикр мекунам мақоми сеюм хеле натиҷаи хуб аст. хусрав холиқназаров бозингари дастаи сомони донишгоҳи миллии тоҷикистон бо задани 21 гол дар мавсими гузашта соҳиби ҷоизаи беҳтарин нишонзади чемпионат гашт.
як мавсими хуб буд. Раҳмати калон ба ҳамдастагонам ки тӯли мавсимаро дастгирӣ карданд дар бозиҳо ки ба ин унвон расидем имсол ба беҳтарин шудани ин лигаи Тоҷикистон футзал. кадом гол бештар дар хотиратон нақш баст аз ҳамин 21 голи зада? нақш асос дар муқобили бозӣ бо Соро буд дар маҷмӯаи кумитаи андоз. яке аз он голҳо беҳтарин буд барои ман. аз ҷониби лигаи футзали Тоҷикистон чанд нафар барои саҳми арзанда дар рушди футзали ватанӣ бо ҷоизаи махсус қадрдонӣ шуданд. аз ҷумла Шерзод Ҷумаев, Элчибек Элчибеков, Хуршед Саломов, Наврӯз Қурбонов, Хуршед Тоиров, Умед Ҳикматов ва Диловар Воҳидов ба ин ҷоиза шарафёб шуданд. ҳайати доварон Сафаралӣ Маҳмадизода, Абубакр Маҳмадов ва Суҳроб Сатторов беҳтарин ҳайати доварони мавсим дониста шуданд. бояд гуфт барои аввалин маротиб Суҳроб Сатторов дар ҷоми Осиё ки чанд рӯз пеш дар Индонезия ба анҷом расид, чанд бозиро доварӣ кард. Сафаралӣ Маҳмадизода ва Абубакр Маҳмадовро. Абубакр Маҳмадов чеҳраи умедбахш аст дар соҳаи доварии футзали кишвар. шахсе ки метавонад монанди Суҳроб Сатторов пайроҳаро тайин кунад. ва Сафаралӣ Маҳмадизода солҳоест ки довари бозиҳои чемпионати футзали Тоҷикистон аст. чиқили ки шумо қайд карден ин пешрафти доварони Тоҷикистон аст. чиқили ки мо инҷода ин якум таърихи футболи доварони Тоҷикистон буд ки дар қурраи Осиё ки дар сатҳи баланд мо иштирок кардем. чӣ эҳсосе буд ҳамин ҷо аз бозиҳои маҳаллӣ ба бозиҳои сатҳи қоррави? эҳсосо хеле фарқ мекунад, барои чунки байналмилалӣ бозии байналмилалӣ ин сатҳаш дигар аст. 5 бозида ман доварӣ ҳакамӣ кардам. ҳамин чиқили ки доварии ҳар марҳила ба марҳила маъқул шуд ки ман то финали ҷоми Осиё рафтам. ин як бузурги муваффақияти ман аст ва кулли мардуми Тоҷикистон аст. ман дар ин мавсим ду бозе ки назар ба дигар бозиҳо хубтар буд. бозии дастаи Сипар бо дастаи Соро дар марҳилаи ниҳоии чемпионат дар шаҳри Хуҷанд буд. бозии хеле сахт буд. баъд бозии дуюм ки бозии финалӣ буд. бозии дуюм финал дар шаҳри Хуҷанд буд. ӯ бозиам хеле бозии сахт буд ки дастаи Сипар ғалаба карда буд дар ҳарди бозиҳо. аз нигоҳи доварӣ ин мавсим назар ба мавсимҳои гузашта каме душвортар буд, ба хотире ки ҳама сола мо медиҳем ки дар дастаҳо дар баъзе аз дастаҳо як-ду легионер буд, бозингари хориҷӣ. имсол қариб ки ҳамаи дастаҳо бозингари хориҷӣ доштанд ва на бозингароне ки чанд сол пеш буданд, аз онҳо сатҳшон болотар буд. ҳамчунин ба як қатор аз роҳбарони дастаҳо ки дар мавсими қаблӣ хело фаъол буда дар рушди футзали миллӣ саҳми муносиб гузоштанд, аз ҷониби лигаи футзал ифтихорномаҳо тақдим шуд. аз номи лигаи футзали Тоҷикистон ҳамчунин ба сарпарастони футзали мамлакат аз ҷумла ба ширкатҳои Формула 55, Орё, Душанбе Полис, Амонатбонк, Мегафон, Ҳумо ва телевизионҳои варзиш ва футбол ифтихорномаҳо тақдим гардид. инро бояд гуфт ки дар раванди баргузории маросим лаҳзаҳои тафреҳ низ ҷой доштанд ки ҳунармандони шинохтаи кишвар Хуҷастаи Мирзовалӣ, Мино ва Нишонаи Рустам таъби ҳозиринро шод намуданд.
чун ҳамешагӣ дар мавсими имсола низ легионерҳо дар бозии дастаҳои худ нақши вижа доштанд ва мубориза барои гирифтани ҷоизаи беҳтарин бозингари легионер ҳам хело пуршиддат буд, ки онро легионери дастаи Сипар Виера де Са-Филиппе соҳиб шуд. дар ҳақиқат суперлигаи футзали кишвар бениҳоят дар сатҳи баланд ташкил ва доир гардид. ҳамасола яъне ки ҳамун фаворити асосии соҳро буд. имсол Сипар тавонист ки мисли солҳои қаблӣ яъне ки мақсади асосии чемпиониро дар назди худ гузошта буд ва дастаи Истиқлол ҳам ҳамчунин. вале бозии охироне ки буд ва аз пеналти чиҳеле ки ҳама футзалистон медонанд омад аст. агар ҳар як футзалисти касбие ки аст метавонад дар як лаҳзаҳои ҳассос чӣ ба хатогӣ роҳ бутанд, лекин дар умум чемпионати имсолаи футзали кишвар дар сатҳи баланди касбӣ ташкил ва доир гузор гардид. дарвозабон Нуриддин Ҷабборов мавсими гузашта воқеан дар чемпионии дастаи Соро компания саҳми бузург дошт, бахусус тӯбгардониҳои ӯ дар бозиҳо барои ба даст омадани чемпионӣ ва бешак ҷоизаи беҳтарин дарвозабони мавсим моли ӯ буд. дар миёни ду мураббии хориҷӣ Сергей Каридзе, сармураббии дастаи Сипар ва Александр Забирадзе, сармураббии дастаи Истиқлол, Заҳмати Пайрав Воҳидов, сармураббии дастаи Соро компания ва мунтахаби миллии футзали Тоҷикистон бидуни муболиға чашмрастар буд ва ӯ бори шашум ҷоизаи беҳтарин мураббии солро ба даст овард. имсол чемпионӣ бисёр душвор буд, баро ки дар 5 бозӣ дар 3 бозиаш ҳисоби бозӣ бо силсилаи зарбаҳои 6 метра муайян шуда ва бозии чемпиониам бо тариқи зарбаҳои 6 метра муайян шуданд ки бисёр душвор буд. ҳам имконият дошт ки ҳарифи мо чемпион шавад, лекин бахт омад тарафи мо буд ки мо тавонистем чемпион шавем. хуб, аз ин мавсим аз дастаи Соро чиро интизор шуда мекунед? аз роҳбарияти даста пристава кун аст. ба ҳар сурат чӣ тасмимҳое дорем? чемпионӣ фақат дастаи Соро фақат барои чемпионӣ мубориза мебарад. ҳамун се ҷоиза аз ҷоми Тоҷикистон, суперҷом кӯшиш мекунем ки ҳамашро ба даст биёрем. ҳайатро нигаҳ дошта тавонистед ё не ба? оли маълум нест, лекин ба фикрам душвортар мешавад, барое ки дастаҳои ЦСКА аст, дастаҳои Амонатбанк аст, дастаи Истиқлол, Сипар ки фаъол ҳастанд. хуб, бо назардошти он ки ҳамакнун соли 2027 лигаи чемпионҳои Осиё дигарбора роҳандозӣ мешавад, фикр мекунам ки ин мавсим хеле мавсиму мушкил хоҳад буд. мавсими душвортар мешавад, барое ки 4-5 дастае кӯшиш мекунанд муддаён зиёд мешаванд ва ози мо шарту шароити лигаи чемпионов намедонам ки чанд бозингари хориҷӣ мумкин аст. вале соли 2019 охирин бор баргузор шуда ҳамагӣ 2 нафар бозингари хориҷӣ ва ҳатман 1 нафар бояд аз қитъаи Осиё бошад. ози мо ҳамун қонун қоидаи иҷроашро намедонем. ба ҳар сурат омодагӣ мебинед? кӯшиш мекунем. хуб, албатта наметавонам шуморо аз баромади мунтахаб напурсам. хуб, бо чӣ иллатҳо ман ҳамин андаке дар қиёс ба баромадҳои пешин мо ноком шудем? иллатҳош зиёдтар ҳастанд, бисёртаранд, сабабҳошам бисёртар аст. бо як-ду ҷумла гуфтан намешавад, лекин ба барнома даъват кунед, дар ҳамон ҷо дар барои тими мунтахаб муфассал барои мухлисон суҳбат мекунем. хуб, ман дӯстони азиз, ман Пайрав Воҳидовро расман ба барномаи футболи тоҷик барои шарҳу тавзеҳи бештари баромади мунтахаби футзали Тоҷикистон дар ҷоми Осиё даъват мекунам. саломат бошед. ташаккур. як бор дигар чемпионӣ муборак бошад барои мавсими соли 2025. ташаккури зиёд. саломат бошед. миёни муддаиён барои гирифтани ҷоизаи беҳтарин бозингари сол Самандар Ризомов, бозингари дастаи Соро, Нуриддин Ҷабборов, дарвозабони ҳамин даста ва сарбони дастаи Сипар Иқбол Воситзода буданд, ки ахирӣ ба ин ҷоиза шарафёб шуд. бояд гуфт, баъди баргаштан ба чемпионат дастаи Сипар то бозиҳои финалӣ расид ва дар ин нақши Иқбол Воситзода хело калон аст.
سپر این موسم هم در چمپیونات خواهیم دید. албатта сипар ин сол ман фикр мекунам ки бо як дастаи пурнерӯ ҳам аз ҷиҳати ҷисмонӣ ҳам аз ҷиҳати рӯҳӣ омодагии ҷиддӣ мебинад ва умедворем ки боз ҳам дар мусобиқаҳо боз ҷоизаҳои навбанавро сазовор мешавад ва барои рушди футзали тоҷик саҳми арзандаи худро хоҳад гузошт. امسال با ابتکار لیگ هیئت یک دسته رمزی تأسیس داده شد که در آن نورالدین جبارов، ویرا دیسا فیلیپ، خسرو خالق نظرов، اقبال واسطزاده، سنت الله فیضов به حیث بازیگر و پیرو واحدov به حیث سرمربی این دسته جای گرفتند. با همین مراسم جایزه سپاری موسم سال 2025 در سریای پروی تاجیکستان به انجام رسید. خب دوستان عزیز، اینک مراسم جایزه سپاری بهترین های موسم سال 2025 فوتزال تاجیکستان به انجام رسید. آنهایی که به این جایزه و عنوان ها سزاوار بودند البته جایزه و عنوان های خود را دریافتند. از پیش آغاز موسم نو فوتزال تاجیکستان است و برای همه دسته ها برای کامیابی می‌خواهیم. در همینجا برنامه فوتبال تاجیک به انجام می‌رسد. خیر.